бинандагони азизу арҷманд, мо бармегардем ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ воқеъ дар шаҳри Душанбе ва баъд аз чанд лаҳза нимаи дуюми рақобат бо иштироки дастаҳои мунтахаби олимпии Эрон ва Тоҷикистон шурӯъ мешавад. Қисми аввал бо натиҷаи 3-2 ба фоидаи дастаи ҳариф ҷамъбаст шуд ва дар оғози қисми дуюми рақобат мо зуд ду тағйиротро дида истодем. Аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Ҳусейн Нурматов муҳофизатгари канорӣ ба майдон мебарад ва ӯ ба ҷои Эмомалӣ Аҳмадхон акнун бозиро давом хоҳад дод ва ҳамчунин Далер Ёдгоров таҳти рақами 18 низ вориди майдон шуд. Чӣ тавре мо медонем, Далер албатта бештар футболбозе аст ки дар канор дар хатти ҳуҷум бозӣ мекунад. Сонеҳо ба шумо боқӣ мондаанд то оғози нимаи дуюми рақобат ва бо ду тағйироте ки ҳоло сурат гирифт дар ҳайати аввалияи мунтахаби олимпии кишвар. умедвор мешавем ки он заъфу камбудиҳое ки буданд дар мавқеъҳои мазкур акнун рафъ мешаванд, дар қисми дуюм ё ҳадақал қисман бартараф мешаванд ва мо каме бозии дигарро ҳам мебинем. албатта аз ҳисоби шумораи ба вуҷуд овардани имкониятҳои хуби голзанӣ мо дар қисми якум аз ҳамтоёни эронии худ қафо набудем, аммо аз нигоҳи истифода бурдан аз онҳо мо мушкилӣ доштем ва дар ин байн қарорҳои баҳсбарангези довар аз Кореяи Ҷанубӣ Ким Ву Санг ҳам то ҷое ба рафти рақобат таъсири худро гузошт. ҳоло партоби тавили тӯб ба сӯи футболбозони эронӣ ва Шоҳрух Қирғизбоев зуд тӯбро ба дасти худ гирифта истодааст. биёед ба ҳайатҳо назар меандозем ва мебинем ки дар ҳайати миллипӯшони олимпии Эрон тағйирот нест. дар хатти дарвоза Ризо Каҳсоз бозӣ мекунанд, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. Саманд Фаллаҳварномӣ, Ҳусейн Нахудкор, Муҳаммад Худовандеҳло, Маҳдӣ Ҳошиминажод, Ёсин Салмонӣ, капитани даста ки дар қисми якум 3 дафъа гол зад ва ҳамчунин Милод Кор, Субҳон Ҳаққонӣ, Маҳдӣ Ламучатраҷӣ, Амиралӣ Содиқӣ ва Юнус Акбарпур сармураббии даста. ҳамон тавре ки барои мо шумо маълум аст, Маҳдӣ Маҳдавикиё аст. хуб, қоидаи бозӣ вайрон шуд. боз ҳам дар наздикии ҷаримагоҳи мо ва вазъияти стандартии навбатӣ бо иштироки футболбозони Эрон. мо дар қисми якум дида будем ки чӣ гуна вазъиятҳои маъмулӣ бо иштироки дастаи мазкур бисёр хавфнок аст ва мо албатта наметавонем ин гуна ҳолатҳоро боз бартараф кунем. дар оғози қисми дуюм боз ҳам як вазъияти дигари маъмулӣ бо иштироки ҳариф дида мешавад. аз 3 голе ки онҳо ба ҳадаф расонданд, 2 голи задаашон маҳз тавассути роҳандозии вазъиятҳои маъмулӣ буд. як бор бо ҷирои зарбаи мустақим Ёсин Салмонӣ голи аввалро зад ва баъдан худи ӯ дар ҷараёни голи сеюм ҳангоми таркиббороие ки аз канор дида шуд бо партоб ба дохили ҷаримагоҳ тавонист дар қабати дуюм бартарӣ нишон диҳад ва тӯбро ба дарвозаи мо ҷо кунад. акнун ба ҳайати миллипӯшони ҷавони кишвар назар меандозем ва чӣ тавре мебинем ҳоло 2 тағйирот аст дар ҳайат ва бо таркиби зерин акнун бозиро дар қисми дуюм футболбозони мо идома медиҳанд. дар хатти дарвоза Шоҳрух Қирғизбоев, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд, Манучер Сафаров, Ваҳдат Ҳанонов, Алиҷон Кароматуллозода ва Ҳусейн Нурматов. дар хатти дифоъ мебошанд. инҷо суратафзои бисёр ҳам хуби Ҳусейн Нурматов, аммо тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист футболбози дастаи Истарафшан. хуб, дар хатти ним муҳофиза мо дида истодаем ки Кароматулло Саидов бо ҳамроҳи Эҳсони Паншанбе бозиро давом дода истодаанд. ҳамчунин маълум мешавад ки Ислом Зоиров ҳам дар майдон аст ва Далер Ёдгоров бошад аз канор ба онҳо кӯмак мерасонад. ҳоло фурсати навбатӣ барои ба ҳуҷум гузаштан, аммо ин ҳолат бартараф шуд ва зуд мебинед дар акси ҳуҷум чӣ гуна футболбозони эронӣ бартарии худро нишон дода истоданд. тариба ба қафо баргаштани Далер Ёдгоров боис бар он мешавад ки ин ҳолат бартараф шавад. ва дар хатти ҳуҷум Рустам Зоиров имрӯз бозиро акнун давом медиҳад бо ҳамроҳии Шермонӣ Мамбатшоев. ба ин тартиб сармураббии даста Мубин Эргашев аст ки тари ҷогишавии 4-4-2-ро интихоб кардааст. бори дигар метавонед бубинед чӣ гуна бо 2 пас футболбозони эронӣ вақте тӯбро соҳиб шуданд аз ҳамон долони васее ки дар марказ ба вуҷуд омада буд истифода карда бо пасҳои дақиқи худ ин гуна имкониятро ба вуҷуд меоранд. гурӯҳи доварон чӣ тавре гуфтем аз Кореяи Ҷанубӣ ҳастанд. таҳти роҳбарии Ким Ву Санг бозиро қазоват мекунанд.
ва ҳолатҳои ҷудогонае буд ки албатта атрофи онҳо муфассал ҳарф задан ҳам мумкин, махсусан дар ду маврид. Дар қисми якум як бор дар боргоҳи Эҳсони Панҷшанбе дар дохили ҷаримагоҳ наронишидани қоидаи бозӣ ва ҳолати дигари шубҳанок ин албатта аз ками гузаштани Манчел Сафаров ва баъдан партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ки эҳтимол меравад онҷо тӯб ба дасти футболбози эронӣ ҳам расида бошад. Аммо довар дар ҳар ду маврид пеналтиро инкор кард. бевоста агар қисми аввали бозиро ба хотир орем, пас онҷо мебинем ки Ислом Зоиров дар дақиқаи 10 ҳисобро мекушад, вале баъдан дар дақиқаи 13-19 Ёсин Салмонӣ ду гол мезанад. Сипас дар дақиқаи 22 Эҳсони Панҷшанбе аз пеналти ҳисобро ду бар ду кард ва боз дар анҷоми нимаи аввал дар лаҳзаҳое ки голбозони ҳар ду тим барои баромадан ба танаффус тайёрӣ медиданд, бозигарони эронӣ голи сеюми худро ба ҳадаф расонданд. тӯб аз майдон берун мешавад. аз назди дарвоза бояд акнун тӯб ба бозӣ дароварда шавад. тағйиротҳое ки анҷом дода шуд пеш аз ҳама барои гӯем барқарор кардани назму низом дар хатти дифоъ равона шудааст. махсусан дар назар дорам баромадани Ҳусейн Нурматовро. ӯ дар бозии якум дар дидор бар муқобили Непал дар ҳайати аввалия вориди майдон шуда буд, вале баъдан дар бозӣ бар муқобили Непал дар курсии бозигарони эҳтиётӣ қарор гирифт. таҷрибаи зиёди бозӣ дар ҳайати мунтахаби наврасону ҷавонони кишварро дорад. иштирокчии чемпионати Осиё дар соли 2018 байни ҷавонони то 19 сола ба ҳисоб меравад. Ҳусейн Нурматов то чанд соли қаблӣ дар то ҳамин мавсим тақрибан дар дастаи Қатлон ки аз шаҳри Бухтар намояндагӣ мекунад бозӣ мекард. Баҳдат Ҳанонов гузариши ӯ Шербони Мамбачоев ба канор пас медиҳад, аммо читавра мебинем Манчел Сафаров натавонист ки ба ҳуҷум пайваст шавад. фишори сари вақтии футболбозони мо натиҷа инҷо оварда истодааст. Далер Ёдгоров паси ӯ ба Эҳсони Панҷшанбе. Эҳсон гузариши воқеан ҳам хуби ӯ, вале маҷбур мешавад акнун аз дохили ҷаримагоҳ берун барояд. ирсоли тӯб аз ҷониби Ҳусейн Нурматов. мубориза инҷо идома дорад, аммо дар ин лаҳза кӯшиши футболбозони мо бенатиҷа анҷом ёфт, чун мо натавонистем фурсати хуби зарбазаниро пайдо кунем. албатта бохт дар бозии имрӯза ҳолати моро дар гурӯҳ хело ногувор мекунад, ба он хотире ки мо дар бозӣ бар муқобили Лубнон ки дар зинаи сеюми гурӯҳ қарор дорад ва мас натиҷа бар муқобили онҳо ҳангоми гӯем зинаи дуюмро ишғол кардан ба эътибор гирифта мешавад ва голҳое ки мутаносиба мо ба дарвозаи Непал задем сарфи назар мегардад. онҷо мо ҳамагӣ як гол зада будем. дар ин сурат ҳамин ҳоло дар байни дастаҳое ки зинаи дуюмро ишғол карда истодаанд, бинандагони азиз, мо таносиби тӯбҳоямон ба 0 баробар аст. яъне 3 гол ба дарвозаи ҳарифон задем, 2 гол ба дарвозаи Эрон ва 1 гол ба дарвозаи Лубнон ва ҳамин тавр 3 гол ба тӯри дарвозаи худ сар додем мутаносибан аз эрониҳо. Баҳдат Ҳанонов бисёр хуб бояд то ба охир акнун муборизаро идома диҳад. садгузории ӯ инҷо натиҷа медиҳад. ба ҳар ҳол ҳамдастояш низ кӯмак карданд ва ин вазъият бо ҳамин бартараф шуда истодааст. вале на, ҳариф бубинед то ба охир фишор меорад ва тӯбро ба худ бармегардонад. ва як ҷиҳати фарқкунандаи бозии эрониҳо дар ҳамин марҳилаи муқаддамотӣ аз иштирокчиёни дигаре ки дар гурӯҳи мазкур буданд ҳамин аст ки онҳо то ба охир бубинед ҳангоми ба прессинг гузаштан кӯшиш мекунанд аз фурсатҳои доштаи худ истифода баранд. ҳоло як имконияти дигар барои онҳо ва ба бахти мо инҷо зарбаи задаи футболбози эронӣ хело баланд меравад. ин маротиб Маҳдӣ Ламучатраҷӣ кӯшиш кард. ба ин тартиб ҳоло агар мо як назар андозем ба дастаҳое ки бо ишғоли ҷои дуюм дар гурӯҳи худ ба ин дастаҳои дуюм албатта мавқеъ гирифтаанд, пас мебинем ки Таиланд, шунаве ман болотар гуфтам, аллакай
рохати даври баъдиро ба даст овард, чун онҳо соҳиби 4 имтиёз шуданд. Баҳрайн 3 имтиёз дорад, аммо таносуби тӯбҳояш ҷамъи 3 гол аст. Туркманистон ҷамъи 1 гол, Мянмар ҷамъи 1 гол ва танҳо Камбоҷа аз байни кишварҳое ки 3 имтиёз дорад, таносуби тӯбҳояш тарҳи 2 гол, яъне минуси 2 голро ташкил мекунад. вале дар ин чаҳоргона акнун мо қарор надорем ва ҳамин ҳоло ба зинаи 5-ум фаромада истодем. аммо боз такрор мекунам ки дар баъзе аз гурӯҳҳои дигар баъд аз хотимаи рақобати Тоҷикистону Эрон бозиҳо сурат мегиранд ва натиҷаи онҳо низ метавонад таъсиррасон бошад, чун дастаҳое ҳастанд ки метавонанд бар муқобили ҳарифони худ, яъне онҷо набарди дастаҳои зинаҳои якуму дуюм аст, онҳо метавонанд ба дарозаи ҳарифи худ шумораи бештари голҳоро ворид кунанд ва ба ин тартиб албатта имконияти мо барои баромадан бо ишғоли ҷои дуюм ҳам ба марҳилаи баъдӣ нигоҳ дошта шавад. Ҷалаза пештар аз ин қоида вайронкунӣ буд. Акнун зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи футболбозони мо аст. Зуд тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. Алиҷон Кароматуллозода, эҳсон паси ҷавобӣ ба ӯ, гузариши воқеан ҳам хуби ӯ ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Аммо ин маротиб берун аз ҷаримагоҳ буд албатта. вале гузаришҳои бисёр хуби эҳсон дар бозии имрӯза пайдар ҳам мубинед боиси барон шуда истоданд ки ҳариф маҷбур мешавад танҳо бо қоида вайронкунӣ ӯро боз дорад. бори дигар мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамин ҳолат. ин маротиб Муҳаммад Худованддеҳло қоидаи бозиро вайрон кард. як имконияти воқеан хуб аст барои мо то ин ки бо истифода аз ин вазъияти маъмулӣ кӯшиш кунем ки шонси беҳтарини худро истифода барем. ҳама мунтазири голанд ва голро талаб карда истоданд. эҳсон зарбаи воқеан амолию ва чӣ гуна тӯб аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. эҳсон воқеан амолӣ буд дар ин лаҳза бо ин иҷроиши зарбаи худ, аммо мутаассифона чанд сантиметре бароимон намерасад то ин ки тӯбро ба дарвозаи ҳариф ҷо кунем. аммо тасмимгирии эҳсон, иҷрои зарба воқеан амолӣ каме нарасид ва умедвор мешавем ки дар лаҳзаи баъдӣ ҳатман ин чиз ба нафъи мо хоҳад буд. муҳимтар аз ҳама ин аст ки мо бо боварӣ тӯли дақиқаҳои баъдӣ бозӣ карданро давом диҳем. назму низоми муайяне ки болотар дар мавридаш гуфтем бояд дар хати дифоъ барқарор бошад. он хатое ки дар қисми якум буд такрор нашавад ва дар ин сурат ҳатман то поёни рақобати имрӯза имконият барои мо дар хати ҳуҷум пайдо мешавад, чун иқтидори бисёр хубе дорем дар хати ҳамлаамон. Кароматулло Саидов, Эҳсони Панҷшанбе, бозигарони Эрони акнун маҷбур мешаванд ки ба қафо пас диҳанд. то ҳамин лаҳза чанде аз дастаҳо аллакай рохати худро ба марҳилаи баъдӣ ба даст оварданд ва дақиқан маълум аст ки 8 даста иштирокчии марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё дактараш ҷоми Осиё байни ҷавонони то 23 сола шуданд. қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. бале дар баробари Эҳсони Панҷшанбе чӣ тавре дидем Ҳусейн Нахудкор қоидаи бозиро вайрон кард. на такрони ҳамин саҳна зуд пешниҳоди мо шумо мешавад. ирсоли навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо иштибоҳи футболбози хати дифои Эрон боис барон мешавад ки тӯб аз майдон берун шавад. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи мо аст. Маҳдӣ Ҳошиминажод онза пештар аз ин натавонист албатта тӯбро аз дохили ҷаримагоҳи худ берун кунад. зарбаи кунҷӣ Эҳсон дар назди тӯб аст.
бозони мо ки ин ҳолат боис барон мешавад то тӯбро рақиб албатта аз мо бигирад. баъд аз чанд лаҳзаи дигар тағйироти навбатиро мебинем. Муҳаммадалӣ Азизбоев ки дар рақобат бар муқобили Непал ҳунарнамои воқеънамолӣ нишон дода буд, барои баромадан ба майдон тайёрӣ мебинад. маълум мешавад ки қоидаи бозӣ байрон нашуда буд дар лаҳзаи қаблӣ ва тӯб аз мӯи футболбози эронӣ аз майдон берун шуд. Аз ин хотир аут ба фоидаи мо аст. Муҳаммадалӣ Азизбоев ба ин тартиб ҳоло вориди майдон мешавад ва ӯ ба ҷои Ислом Зоиров акнун бозиро давом медиҳад. Дар бозии гузашта бар муқобили Непал мавқеи худро иваз кардани Шервонӣ Мамбачоев ва Муҳаммадалӣ Азизбоев боис бар он шуд ки чандин имкониятҳои хуби голзанидо онҳо ба вуҷуд оранд. Азизбоев ба маркази хатти ҳамла гузашт ва Шервонӣ бошад аз марказ ба канори рост омад ва маҳз намин андар якдигар бозӣ кардани онҳо дар канор имкониятҳои зиёдеро фароҳам оварда буд. Акнун ҳоло як фурсати дигари бисёр хуб, имконияти воқеънамолӣ аст. Мубориза то ба охирин лаҳза идома меёбад, аммо мутаассифона натавонистем ки аз ин имконияти худ истифода барем. хеле олӣ фишор меорем мо ва зуд тӯбро мегирем. Як имконияти хуб аст ва зарба иҷро шуда бошад, баланду ноаниқ буд. Шервонӣ Мамбачоев кӯшиш кард, вале зарбаи задаи ӯ каме баланд рафт. бори дигар шоҳиди ин ҳолат мешавем. албатта дар саҳнаҳои такрорӣ ва худи шумо ҳам дида истодаед ки чӣ гуна фурсате буд барои мо. Ваҳдат Ҳанонов барои мо ҳатман ҳоло задани голи навбатӣ бениҳоят муҳим аст. мусовӣ ҳар ду мунтахабро қонеъ мекунад бо вуҷуди он ки мавқеи Эрон боз ҳам тағйир меёбад ва онҳо ба зинаи дуюм меафтанд дар гурӯҳ. Аммо қатъи назар аз ин бо 4 имтиёз ба марҳилаи баъдӣ баромадан имконпазир аст барои ҳар ду даста. аз ин хотир ман фикр дорам ки ҳатман миллипӯшони олимпии кишвар тӯли дақиқаҳои баъдӣ бо дар назар дошти ҳамин ҳолат пеш аз ҳама барои мусовӣ кардани бозӣ талош мекунанд. вале ногуфта намонад ки пеш аз ин бозӣ ҳам Мубин Эргашев ва ҳам Маҳдии Маҳдавикиё ишора карда буданд ки онҳо шогирдони худро баҳри ба даст овардани пирӯзӣ вориди майдон мекунанд. аммо натиҷаро мо шумо медонем ки натиҷаи мусбиро албатта ҳар ду тимро қонеъ ҳам месозад. ва дастое ки аллакай ба марҳилаи баъдӣ баромадан инҳо ҳастанд. Узбекистон ба ҳайси мизбон, Кувайт, Амроти Муттаҳидаи Араб, Австралия, Кореяи Ҷанубӣ, Малайзия, Ҷопон ба ҳайси ғолибони гурӯҳҳои худ ва Таиланд дар байни дастаҳое ки ҷои дуюмро ишғол кардааст, аллакай як рӯйхатро аз они худ кард. хуб ва инҷо қоидаи бозӣ боз ҳам вайрон мешавад. Мамчер Сафаров, Ваҳдат Ҳанонов, Ҳусейн Нурматов, паси ӯ Далер Ёдгоров, Далер дар оғози мавсими кунунӣ дар ҳайати бошгоҳи худ Хуҷанди Хуҷанд дурахшиши хубе дошт, аммо баъдан боз ҳам мебинем ки нарнамоии ӯ ҳаме дар сатҳе ки қаблан буд дида намешавад. Алиҷон Кариматуллозода, паси ӯ ба Эҳсони Панҷшанбе. Эҳсон нафари асосӣ дар маркази майдон аст. мисли қалби
гӯем мунтахаби олимпии кишвар мебошад. ҳамаи пасҳо ба ӯ меоянд ва ӯ самтҳои муайяни ҳуҷуми дастаашро роҳандозӣ мекунад ва муайян месозад. дар ин замина албатта ӯ ҳунари воканам олие дорад. боида имрӯз вайрон шуд дар баробари Валерий Ёдгоров. вале акнун бояд аз ҷои худ тезтар далер боло шавад ва он хотире ки вақт ҳоло талаф ёфта истодааст. бори дигар метавонед бубинед қоида вайронкунӣ буд, ҷои баҳс ҳам нест ва Маҳдӣ Ҳошиминажод ки қоидаи бозиро болотар вайрон кард, ин ҳолатро хеле хуб дарк карда истода буд. Сафаров то ба охир инҷо муборизаро футболбозони мо идома медиҳанд. Кароматулло Саидов мутаассифона зуд тӯбро гирифтанд. Ваҳдат Ҳанонов зуд ба дарвозабони худ Шоҳрух Қиргизбоев пас медиҳад. Аскари ҷанубӣ ишора карда истодааст ки қоидаи бозӣ аз сӯи Кароматулло Саидов вайрон шуд дар маркази майдон. ҳолатро бори дигар метавонед бубинед. бархурди ду футболбозе ки таҳти рақами 7 бозӣ мекунанд. Ҳусейн Нахудкор аз ҳайати олимпичиёни Эрон ва Кароматулло Саидов аз ҳайати дастаи мунтахаби олимпии кишвар. дар роҳандозии ҳуҷумҳо чӣ тавре мебинем тӯли чанд дақиқаи охир ба футболбозони мо. чун ба назар мерасад ки андак чизҳои нарасида истодааст. баъзе вақт дақиқият ҳангоми пас додан ба якдигар, баъзе вақти дигар бошад сари вақт ҳаракати худро шурӯъ накардан. ин боис бар он шуда истодааст ки ҳариф лаҳза ба лаҳза ин гуна имкониятҳоро бартараф кунад. аммо ҳоло як фурсати дигар. эҳсон гузариши бисёр хуби ӯ, зарбаро мебинем, аммо дарвозабон дар мавқеи худ устувор аст. бисёр олӣ буд ин гузариши эҳсон ва баъдан зарбаи бо пӯи чап иҷро кардаш, аммо дарвозабон тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. вариантҳои муносиб ҳам пайдо нашуд, вагарна эҳсон кӯшиш мекард албатта пас диҳад. бисёр олӣ инҷо Алиҷон Кароматуллозода то ба охир талош мекунад ва қоидаи бозӣ вайрон шуд. корти зард ба капитани мунтахаби олимпии Эрон Ёсин Салмонӣ ба хотири оне ки ӯ дидаву дониста тӯбро ба ҳариф надод, балки боз аз майдон берун кард ба он хотире ки чанд соняи дигар талаф ёбад. хуб тағйироти навбатӣ чӣ тавре мебинем. Шервонӣ Мабачоев аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ Шарафҷон Солеҳов ба майдон баромад. ба майдон омадани Шарафҷон бисёр хуб аст ба он хотире ки ӯ зарбаҳои воканам қавӣ дорад аз масофаи дур ва ин гуна зарбаҳо акнун тӯли дақиқаҳои баъдӣ метавонанд барои мо дар роҳи рахна кардани дарвозаи Ризо Каҳсоз кӯмакрасон бошанд. тағйирот дар ҳайати дастаи ҳариф низ инҷо ба чашм мерасад. ба майдон таҳти рақами 20 Ориё Барзгар, яке аз футболбозоне ки дар дидори гузашта дар баробари Лубнон дар ҳайати аввалия бозӣ кард, ворид шуд. фурсати навбатӣ барои мо то ба охир фишорро футболбозони мо мехостанд идома диҳанд, аммо мутаассифона боз ҳам наметавонем ки ин ҳуҷумро идома диҳем. ба ҳар ҳол дар маркази майдон тӯли чанд дақиқаи охир шаклу шеваи бозии шогирдони Мубин Эргашев комилан тағйир ёфт ва мо ба ҳариф имкон надода истодаем. ҳоло як фурсати дигар ва бубинед ки инҷо акнун бозигарони мо ба иллати нофаҳмие ки байнашон буд натавонистанд аз он самаранок истифода баранд. Манучер Сафаров ва ирсоли тӯб ба сӯи ӯ, ҳарчанд ба самти тӯб ҷаҳиш кард
Шарафҷон Солиев, аммо маълум буд ки ӯ ба тӯб расиданаш мушкил аст. Вале Муҳаммадалӣ Азизбоев бо ин ки дид ҳамдастааш ба самти тӯб ҷайда истодааст, зуд хост ба ӯ халал нарасонад, аммо мебинем ки дар ин ҳолат нофаҳмие ки байни ин ду нафар буд боиси чунин истифода аз фурсати ба вуҷуд овардаашон мешавад. ҳоло як футболбози хатти дифои мунтахаби олимпии Эрон осеб бардоштааст ва чунин ба назар мерасад ки осеби ӯ нисбатан ҷиддӣ ҳам ҳаст. гурӯҳи махсуси шахсоне ки масъул ҳастанд инҷо ба майдон дохил шуданд ва ӯро акнун кӯшиш карданд кӯмак расонида аз майдон берун кунанд. албатта набард бар муқобили ин гуна дастаҳо, яъне бозиҳое ки бо ҳарифоне дар як сатҳ бо худ қарор дошта ё ин ки аз худ каме боло вақте сурат мегирад, мо метавонем бубинем ки дар куҷо мо албатта ҳоло ҳам заъфу камбудиё дорем ва чӣ чизҳоро бояд дар бозии худ ислоҳ. ва ин гуна овардҳо ва ин гуна рақобатҳо бар муқобили чунин дастаҳо албатта барои мо зарурам ҳастанд, барои он ки футболбозон бевосита рушд кунанд ва бубинанд ки ҳамтоёни худ аз кишварҳои дигар дар кадом сатҳ ҳастанд. албатта дар мусобиқаҳои дохилӣ ҳам пайваста ба ҳам рақобат кардану бозӣ кардан хуб аст, вале чун ба саҳнаи байналмилалӣ мебароем онҷо сатҳу сифати дастаҳои дигарро мебинем. фурсати навбатӣ барои футболбозони ҳариф ва ба бахти мо ин вазъиятро Ваҳдат Ҳанонов бартараф карда истодааст. Бисёр олӣ буд. Ваҳдат воқеан ҳам наҷотбахш шуд дар ин лаҳза, аммо ҳамдастаҳои дигараш боз ҳам ба хатое роҳ дода истоданд ки бем шарҳу тавзеҳ додани он амри маҳол аст. бубинед ба танҳоӣ Ориё Барзгар, ҳамон футболбозе ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон баромад, аз 3-4 футболбози мо мегузарад ва ҳатто зарба мезанад дарвозабон ҳам. Шорух Қирғизбоев сари вақт аз мавқеи худ берун шуд, аммо ин баромади ӯ ҳам чандон кӯмак накард. ба ҳар ҳол каме бошад самти зарбаи ҳарифро ӯ бартараф намуд. ҳисоб 3-2 аст. фарқ ҳамагӣ як голро ташкил мекунад, аммо бояд фаромӯш накунем ки як голи дигар тамоман таносуби қувваҳоро ба таври дигар метавонад тағйир диҳад. гузариши хуби Далер Ёдгоровро дидем тавассути канор, аммо баъдан бенатиҷа. Маҳдӣ Ҳошиминажод акнун аут ба фоидаи мо аст, ба хотири оне ки тӯбро аз аут хато ба бозӣ дароварданд футболбозони эронӣ. дар бозии имрӯза тақрибан ба Рустам Соиров ягон имконият дода нашуда аз сӯи футболбозони ҳариф ва маълум мешавад ки истоди мураббиёни мунтахаби Эрон хело хуб омӯхтаанд бозии шогирдони Мубин Эргашевро ва медонанд ки дар амалкардҳои як ба як Рустам Соиров хело иқтидори бузург дорад. фурсати навбатӣ Рустам паси ӯ ба Эҳсони Паршанбе. Эҳсон пас ба канори чап Далер Ёдгоров ва мутаассифона дар ин гуна лаҳза Далер ки мебоист беҳтару хубтар ҳаракат кунад, чун нисбати ӯ таъқиби футболбозони ҳариф дида намешуд, фишор набуд, каме дигар ба пеш рафта баъдан партобро ҳам анҷом додан мумкин буд, аммо Далере ки мо ӯро ҳамчун як дриблёри хуб, як футболбозе ки метавонад бо ҳаракатҳои худ чанд футболбози ҳарифро дар ғафлат гузорад мешиносем. дар ин лаҳза саросемавор ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ки бенатиҷа ҷамъбаст мешавад. Ваҳдат тӯбро нигоҳ дошт, акнун ба пеш меравад ӯ, вале мутаассифона футболбозони ҳариф тӯбро гирифтанд ва акнун бубинед ки чӣ гуна имконият барояшон наздик буд ба вуҷуд ояд. боз ҳам бо як партоби дақиқи Ёсин Салмонӣ
афсар ва наздиктар бояд бозӣ кунем ва дар ин лаҳза акнун дарвозабон Шоҳрух Қирғизбоев бартараф мекунад зарбаи задаи ҳарифро ба кунҷи наздики самти чапи дарвоза зарбаро иҷро мазалат самти рости дарвоза албатта зарбаро равон кард Маҳди Ламучатраҷӣ, аммо Шоҳрух Қирғизбоев тавонист ҳамон ҳолатро бартараф созад. навбати туп як фурсати дигар ва ба бахти мо бубинед ин имконият ба гол табдил намеёбад. Аммо чаро дифогарони мо боз ҳам дар чунин мавридҳое ки бояд ҳарифро танҳо нагузоранд як бора ба ду нафари онҳо имконият медиҳанд. шояд онҳо фикр карданд ки офсайди сунӣ ба вуҷуд оварданд, аммо маълум мешавад ки онҷо офсайд ҳам набудааст. ҳамоҳангӣ намерасад ва далеронаву шуҷоона дар майдон ҳаракат кардан ба футболбозонамон нарасида истодааст. дар баъзе мавридҳои муайян бозигарони хатти дифоъ бояд кало ҷасп ва наздик бозӣ кунанд ба рақиб то ин ки имкони озодона гузаштан аз худро надиҳанд. ва мутаассифона дар ин гуна мавридҳо боз баъзе аз футболбозони ботаҷрибаи мо ҳам ба хато роҳ дида истоданд. Барол Ваҳдат худ тавонист ин иштибоҳи худро бартараф кунад ва ҳамдастҳояш акнун тайёр ҳастанд ки ҳуҷумро давом диҳанд. Як имконияти олӣ зарба иҷро мешавад ва мутаассифона дар ин лаҳза туп аз паҳлӯи дарвоза мегузарад ва имконияти навбатӣ воқеан ҳам олӣ барои Рустам Соиров буд. мо болотар ишора кардем ки барои ин футболбози моҳири мо вақтҳои охир дар бозии имрӯза ягон имконият нест ва инак чунин фурсат ба вуҷуд омад, аммо мутаассифона дар охирин лаҳза дида мешавад ки дифоъгари ҳариф ин ҳолатро бартараф кард. лаҳзае ки атрофи он баҳс карда истоданд футболбозони эронӣ болотар барои мо шумо нишон дода шуд, аммо он як ҳолати бозӣ буд ва довар иҷозат дод ки бозӣ идома ёбад. туп дар ихтиёри футболбозони мо боқӣ монд. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ таҳти рақами 5 Амин Ҳазбавӣ вориди майдон шуд. Далер Ёдгоров ирсоли туп аз сӯи ӯ, як имконияти олӣ, фурсати хуб аст, аммо зарбаро намебинем. хело мутаассифона дуру дароз имкони қарор қабул карданро ба мо дифоъгарони ҳариф надода истоданд. як ирсоли дигар, тайёрӣ бисёр ҳам хуб, зарба ва чӣ гуна имконият аст инҷо, аммо мутаассифона боз ҳам ин маротиб акнун дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад. Муҳаммадалӣ Азизбоев, нафаре ки дар бозии гузашта бар муқобили Непал ҳам хело наздик буд ки ба ин тартиб гол занад. Бубинед ҳам Рустам ва баъдан худи Муҳаммадалӣ Азизбоев мехостанд пуштноки зарбаро ҷониби дарвозаи рақиб равон кунанд, аммо ба Муҳаммадалӣ ин кор муяссар шуд ва дарвозабони ҳариф бошад ин вазъиятро бартараф кард. тули дақиқаҳои охир мо имкониятҳои муайяни голзанӣ доштем ба дарвозаи ҳариф, аммо каме нарасида истодааст. дар қисми дуюм ба хотир оред зарбаи задаи Эҳсони Паншанберо ки чӣ гуна аз паҳлӯи дарвоза гузашт. баъдан кӯшиши Рустам Соиров ва инак зарба иҷро кардаи Муҳаммадалӣ Азизбоев. воқеан ҳам бубинед дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф бисёр олӣ меҷаҳад ва пуштноки ин гуна зарбаҳоро ба таври олӣ иҷро карда истодааст. акнун ба ӯ зарур аст ки ҳангоми лаҳзаҳои баъди зимни иҷроиши чунин зарбаҳо кӯшиш кунад то дақиқият ҳам ба он зам шавад ва нуран алу нур мешавад. бо ин мо воқеан ҳам шумораи зиёди голҳои зеборо дар иштироки ин футболбоз хоҳем дид. воқеан ҳам аз ҷумлаи ҷавонони бисёр соҳиби истеъдод аст. як муддати муайян дар кишвари Ӯзбекистон дар бошгоҳи Металлург ҳам бозӣ кард. ин бошгоҳ дар лигаи олии футболи Ӯзбекистон ё ба истои дигар Суперлигаи Ӯзбекистон бозӣ мекунад. аммо бештар баъдан мо ӯро бозиашро дар ҳайати ҷавонон дидем ва бубинед чунин пирони кордидаву корозмуда ки таҷрибаи зиёди ҳаётӣ доранд, онҳо низ имрӯз дар қатори ҷавонони саргарми бозӣ дар паҳлӯи онҳо инчунин ҳунармандони шинохтаи кишвар ҳам барои дастгирии тими олимпии кишвар ташриф оварданд. воқеан ҳам ҳама якдилу якмаром аз тамоми гӯшаву канори кишвар, аз ноҳияҳои дурдастарин сар карда то ба шаҳрҳои бузург ва гурӯҳи зиёди ҳамватанони бурунмарзиамон муштоқона бесаброна ин бозиро интизор буданд.
албатта онҳо умедвори натиҷаи мусбӣ ҳастанд ва мо то ба охирин лаҳзаҳо бовар мекунем, эътимод мебандем ва умедвор мешавем ки миникушони олимпии кишвар моро ноумед нахоҳанд кард. онҳо иқтидор доранд, онҳо зарфияти зарурӣ доранд ва танҳо акнун зарур аст ки аз ҳамин фурсатҳои ба вуҷуд меовардаашон самаранок истифода баранд. бо вуҷуди баъзе аз камбудиҳо ва иштибоҳҳои нифтодие ки болотар дар мавридашон гуфтем, чи дар қисми якум ва чи дар қисми дуюм, аммо аз ҳисоби ба вуҷуд овардан имкониятҳои хуби голзанӣ мо аз ҳариф акнун метавонем бо боварӣ бигӯем ки ҳеҷ камоӣ надорем. ба ин тартиб лаҳзае ки таваққуф буд ба Ёсин Салмонӣ ва дарвозабони ҳариф Ризо Каҳсос кӯмак расониданд ва ин ду нафар бозиро давом дода метавонанд ва доварам акнун иҷозат медиҳад ки бозӣ идома ёбад. Саидов ба Ваҳдат Ҳанонов пас медиҳад. Ваҳдат бошад зуд ба канори рост. акнун фаъолии футболбозоне ки дар нимаи дуюм ба майдон баромаданд, онҳоро низ мунтазир мешавем. таҷрибаи зиёд доранд аксари онҳо. ҳам Шарафҷон Солеҳов, Далер Ёдгоров, Ҳусейн Нурматов ва албатта ки Муҳаммадалӣ Азизбоев бо вуҷуди он ки аз ин се нафар дида ҷавонтар аст, аммо он низ гуфтем таҷрибаи хуб касб кардааст. онҳо бояд бештар ташаббускор бошанд ва худро аз ҳар ҷиҳат нишон диҳанд. ва футболбозоне ки аз дақиқаи аввал дар майдон ҳастанд, онҳо дар баробари ҳамдастҳои бо таҷрибаашон, онҳое ки болотар аз онҳо ёдовар шудем, ҳатман барои ба даст овардани натиҷаи мусбӣ талош карда истоданд. маҳдии маҳдавикиё ҳоло барои мо шумо нишон дода мешавад. воқеан ҳам ба истиоди мураббиёни мунтахаби олимпии Эрон агар таваҷҷӯҳ кунем, пас он ҷо мебинем ки чӣ гуна як ҳайати мукаммал фаъолият мекунанд. мано гуфта намонад ки ба ӯ як қатор мутахассисони хориҷӣ ҳам кӯмак мерасонанд, мисли Ҷон Ламерс аз Нидерланд, инчунин Марио Милтнер аз Олмон, Тимо Розенберг аз Олмон ки баъси мураббии дарвозабонҳо, мураббии тарбияи ҷисмонӣ ё фитнес коч мегӯянд ҳастанд ва ёвари мураббӣ ҳам ҳастанд. дар ин замина албатта истоди мураббиёни мунтахаби Эрон саршор аз мутахассисони хубе аст ки таҷрибаи зиёди кор дар бошгоҳҳои аврупоиро доранд. ва худи Маҳдӣ Маҳдавикиё қаблан ба ҳайси мураббӣ дар ҳайати ҷавонони дастаи Гамбурги Олмон фаъолият мекард. як муддат ёвари мураббӣ ҳам буд ва ба ҳайси мураббии ҳайати ҷавонон ба наврасон фаъолият кардааст. ва инак аз соли 2021 сар карда ҳидояти мунтахаби олимпии кишварашро бар дӯш гирифт. Далер Ёдгоров, гузариши ӯ, пас ба Ҳусейн Нурматов. Нурматов аввалин шуда, инҷо мутаассифона ба тӯб расида наметавонад. каме суръаташ нарасид, вале ба ҳар ҳол ҳоло вақт ҳаст. 8 дақиқаи дигар аз вақти асосӣ дар ҷараёни бозии имрӯза боқӣ мондааст ва ҳатман боз дақиқаҳое ки талаф ёфтанд аз ҷониби довар Ким Ву Санг ҷуброн карда мешаванд. ва инам корти зард ба дарвозабони ҳариф Ризо Каҳсоз аст барои он ки вақткушӣ карда истодааст. ӯ яъне беслои дигар метавон гуфт вақтро ба дароза мекашад ва намехоҳад ки зуд тӯбро аз нази дарвоза ба бозӣ дарорад. мутаассифона ҳамин омил дар футболи Осиё хело зиёд аст ва шурӯъ аз синну соли наврасии худ то ба синну соли гӯем мунтахаби асосӣ расидан футболбозон ба ин корҳо машғул мешаванд ки аслан ин чиз дар футболи аврупо чандон қобили қабул нест. як зарбаи дигар инҷо аз масофаи дур ба бубнед ки зимни гузариши навбатии худ футболбозони ҳайати олимпии Эрон боз ҳам имконият пайдо мекунанд ва ҷониби дарвозаи Шоҳрух Қирғизбоев зарбаи худро равон карда истоданд. Рустам Соиров дар қисми аввал ҳам як имконияти хуб дошт, агар хотиратон бошад, баъд аз гузариши ҳамдастааш аз канор Мамчел Сафаров ва партобе ки ба дохили ҷаримагоҳ буд, зарбаи ӯро бо сар дидем, аммо зарбааш аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд ва баъдан як имконияти дигар барои ӯ дар қисми дуюм. аммо аз инҳо истифодаи босамар сурат нагирифт. Алиҷон Кароматуллозода, Эҳсони Паншанбе. Эҳсон ба танҳои акнун маҷбур мешавад ки ба пеш равад. Техникаи бисёр олии худро нишон медиҳад ва
ва чӣ гуна гузариши олӣ буд аз сӯи ӯ. Фурсати зарбазанӣ ҳоло пайдо нашудааст, аммо ҳуҷум давом дорад тавассути канори чап. Ҳусейн Нурматов партови тӯб аз ҷониби ӯ. ишора мешавад ки бозӣ бояд давом ёбад. ва воқеан агар шумо аҳамият дода бошед ба эҳтимоли зиёд ҳамон финти машҳури Зиданро ба таври олӣ иҷро кард эҳсони Паршанбе чанд лаҳза пештар аз ин ва бо он як-якбора ду футболбози ҳарифро дар ғафлат гузошт. эҳсон пас ба канор. зуд ин ҳуҷум бояд идома ёбад. Далер Ёдгоров. ирсоли навбатии тӯб аз сӯи ӯ. Муҳаммадалӣ Азизбоев. Манучер Сафаров. ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ва ин ҳолатро акнун дифогарони ҳариф бартараф мекунанд, аммо дар бозёфти тӯб боз ҳам Манучер фаъол аст. тӯб дар ихтиёри ӯ боқӣ мемонад. Шарафҷон Солеҳов. ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ ва рост ба дасти дарвозабони ҳариф. тавре гуфтам бинобар сабаби он ки вақте даста дар гурӯҳи худ ҷои дуюмро ишғол мекунад, натиҷаи бозӣ бар муқобили дастаи чоруми гурӯҳ ба сарфи назар карда мешавад барои муайян кардани дастаҳои дуюми беҳтарин. аз ин хотир голҳои зиёди ба дарвозаи Непал задаамон дар сурати бохт дар бозии имрӯза аз Эрон бароямон кӯмак намекунад. ва танҳо як голе ки дар баробари Лубнон доштем он мавриди назар қарор мегирад. инҷо қоидаи бозӣ дар баробари Ваҳдат Ҳанонов вайрон шуд. баъд тавре мебинед Ориё Барзгар қоидаи бозиро вайрон карда буд. ва инҷо ҳолате рух дод ки ба Ориё Барзгар корти сурх нишон дод довар. Ким Вусанг воқеан ҳам бубинед ки ҳолати Ваҳдат чандон хуб нест. аз абрувони ӯ аз поши ӯ инҷо хун ҷорӣ шуда истодааст ва берун аз майдон бояд ба ӯ кӯмак расонанд. воқеан ҳам як муборизи ҳақиқӣ аст Ваҳдат Ҳанонов, як размкори ҳақиқӣ аст ӯ ки то ба охирин имкониятҳое ки дорад дар бозӣ барои натиҷаи зарурӣ ҳатман талош мекунад. ва бори дигар метавонед бубинед инҷо воқеан ҳам зарба бо пой иҷро мешавад ва довар баъдан ин ҳолатро дида ба хулосае омад ки шояд ба эҳтимоли зиёд бо пешниҳоди довари канорӣ ба ин хулосае расид ки қоидаи бозӣ ба таври бисёр ҷиддӣ вайрон шудааст ва аз ин хотир ба Ориё Барзгар ки чанд дақиқа пештар аз ин ба майдон баромада корти сурх медиҳад. ба ин тартиб акнун як нафар кам боқӣ мемонанд футболбозони эронӣ ва ин кори моро то ҷои осон ҳам мекунад. фурсати навбатии бисёр ҳам хуб. имконият аст. фишорро мо идома медиҳем. зарба иҷро мешавад. ба ин ҳолат бартараф шуд. садгузории саривақтии дифогарони эронӣ боис бар он шуд ки ин вазъиятро рафт намоянд. Алиҷон Кароматуллозода. аз имкониятҳое ки акнун ба вуҷуд меояд бояд самаранок ва оқилона мо истифода барем. вақтам то рафт кам боқӣ монда истодааст. бале бачаҳо, мо ба шумо эътимоду боварии зиёд дорем ва умедвор мешавем ки ҳатман дар ҷараёни бозии имрӯза натиҷаи мусбии заруриро барои мо ба қайд мегирем. фурсат кам боқӣ монда истодааст, аммо ҳоло шумо имкон пайдо мекунед. гузариши навбатии бисёр ҳам хуб. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст, аммо ин вазъият бартараф мешавад ва дар бозёфти тӯб зуд футболбозони мо фаъоланд. Манучер Сафаров. пас ба канор. эҳсони Паршанбе. ирсолҳои бисёр хуби ӯро интизорем, аммо ин дафъа аз ҳариф мегузарад ва танҳо баъд аз он партови тӯбро анҷом медиҳад. як ирсоли дигар ин маротиба аз сӯи Манучер Сафаров буд. Ҳусейн Нурматов. аут ба фоидаи мо аст. ва дар ҳамин лаҳза ҳоло тағйиротро мебинем. Ваҳдат Ҳанонов маълум мешавад ки бозиро давом дода наметавонад баъд аз осеби бардоштааш ва ба ҷои ӯ Муҳаммадҷон Насков вориди майдон шуда истодааст. хело хуб. Алиҷон Кароматуллозода, аммо мутаассифона баъдан тӯбро аз даст дод. то ба охир талош мекунад ва аут ба фоидаи ки аст? Ба фоидаи мо. бале. тӯб аз пои капитани дастаи мунтахаби олимпичёни Эрон
Ёсин Салмонӣ аз майдон берун шуд. Сафаров, Кароматулло Саидов, Ҳусейн Нурматов, Эҳсони Панҷшанбе акнун ба канори қаблие ки бозӣ мекард онҷо омад. паси навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ аст аз ҷониби Шарафҷон Солиев, аммо тавре дидед зуд дифогарони ҳариф ин ҳолатро бартараф карданд. гузариши навбатии бисёр хуби Эҳсон, ӯро меафтонанд, аммо дувар ишора карда истодааст ки инҷо қоидаи бозӣ байрон нашудааст. Алиҷон Кароматуллозода, Кароматулло Саидов, Манучер Сафаров, гузариши ӯ тӯбро нигоҳ дошт ба ҳар ҳол. Эҳсони Панҷшанбе пас медиҳад ба дохили ҷаримагоҳ. Шарафҷон Солиев ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва тӯб аз майдон берун шуд. тағйирот акнун дар ҳайати дастаи Умед ё олимпичиёни Эрон аст. бале бубузе ки таҳти рақами 7 бозӣ мекард аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ таҳти рақами 21 Умед Ҳамидифар вориди майдон шуд. инчунин таҳти рақами 6 барои баромадан ба майдон Муҳаммад Султонмеҳр тайёрӣ мебинад ва ӯ ба ҷои футболбозе ки таҳти рақами 16 бозӣ карда истода буд, Маҳдӣ Ламу Чатраҷӣ бозиро давом медиҳад. дар навбати худ футболбози дигар Умед Ҳамидифар бошад. тавре дидем ба ҷои Ҳусейн Нахудкор таҳти рақами 7 бозӣ мекард, вориди майдон шуд. Галер Ёдгоров акнун ба канори рост гузашт. мавқеи худро футболбозон иваз карданд. Шарафҷон Солиев бошад ба канори чап омад. Эҳсон бештари Умеду таваҷҷӯҳи мо маҳз ба ӯ аст. вақти асосиам хотима ёфт ва 5 дақиқа илова шуд. 1 дақиқа якуми он ҷараён дорад ва ба хотимаи худ ҳам расид. ирсолҳое ки аз ду канор сурат мегиранд тӯли чанд дақиқаи охир натиҷа наоварда истодааст. Кароматулло Саидов, Эҳсони Панҷшанбе, Мусам Эҳсон, Кароматулло, Манучер Сафаров, ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ, як имконияти дигар. мубориза инҷо идома дорад ва дар муборизаи ду капитан чӣ тавре мебинед Ёсин Салмонӣ муваффақ мешавад. дар ин гуна мавридҳо бештари вақт футболбозони ҳариф кӯшиш мекунанд ба канор рафта вақтро кашол диҳанд, аммо ба Ёсин Салмонӣ ин чиз муяссар нашуд. маълум аст ки ӯ ҳам ҳоло каме хаста шудааст. Эҳсон бисёр олӣ тӯбро қабул кард. гузариши навбатии ӯ, паси бисёр хубе ӯро мебинем, аммо баъдан дар якдигар бозӣ карданаш бо Шарафҷон Солиев натиҷа надод. бор дигар метавонед таваҷҷӯҳ кунед. Эҳсон бо ин гуна гузаришҳояш на як бору ду бор имрӯз ҳарифонро ғафлатзада кард, аммо дар мавридҳои зарурӣ баъзе вақт кӯмак ба ӯ намерасад аз сӯи бозигарони дигарамон. фурсати дигар партоби тӯб анҷом дода шуд. мубориза инҷо идома дорад. Эҳсон дар бозёфти тӯб муваффақ аст ва акнун такроран ӯ партоби тӯбро анҷом медиҳад аз канори муқобил, аммо боз ҳам чӣ тавре мебинед бозигарони ҳариф ин ҳолатҳоро бартараф карда истоданд. бисёр лаҳзаҳои ҳаяҷонӣ, бисёр лаҳзаҳои ҳассос, дидоре ки гуфтем барои мо ба андозаи финал муҳим аст, ҳоло ҷараён дорад. 2 дақиқаи дигар вақт боқӣ мондааст ва умеди мо ҳам ин аст ки дар ин 2 дақиқа ба мақсад мерасем. Ҳусейн Нурматов, ҷопаси додаи Рустам то ба ҳамдастааш нарафт, аммо дар тӯбрабои футболбозони мо муваффақанд.
бисёрам хуб Рустам Соиров мутаассифона дар ин лаҳзаҳо боз ҳам ба ӯ имкони озодовани идома додани ҳуҷум нест. Сафаров зарбаи садаи ӯ бартараф шуд. Манучер бо туп инҷо ирсоли туп ба сӯи ӯ бенатиҷа. ҳоло вақт ҳаст камаи дигар. эҳсони паршанбе ирсоли навбатии туп аммо ба ин тартиб ҳуҷумҳое ки мо чанд дақиқа охир роҳандозӣ мекунем натиҷа намедиҳад. яъне партовҳои моро ҳамагӣ футболбозори қувватбаланди Эрон бартараф карда истоданд. бояд кадом як роҳи дигарро ҷустуҷӯ кунем. Караматулло Саидов ва паси додаи ӯро ҳам инҷо бартараф мекунад. мутаассифона дар назди чашмонамон то рафт вақт камтар боқӣ монда истодааст. ин лаҳзаҳое ҳастанд ки барои мо хело зуд сипарӣ мешаванд. як имконияти дигар ҳаст. партови туп ба дохили ҷаримагоҳ. фурсати навбатӣ. ҳусейн Нурматов пас ба канор. эҳсон идомаи ҳуҷумро мебинем. ба зарбаи кунҷӣ ба фоидаи мо аст. на инҷо дар ин ҳолат довар ишора мекунад ки аз назди дарвоза бояд туп ба бозӣ дароварда шавад ва ҳамзамон бо ин ғалабаи миллипӯшони олимпии Эрон дар бозии мазкур рақам зада мешавад.